1, 2, 3. Buongiorno amigas. шурӯъ мекунем аз нашри навбатӣ маълумотҳои ҷолиб дар бораи Итолиё. Аз 5-4 ҳисса ин давлатро кӯҳҳо ташкил мекунанд. Ягона давлате дар қитъаи Аврупост, ки дар ин ҷо заминларза ва вулқонҳо ба назар мерасад. дарозумрии аҳолии ин ҷо ба ҳисоби миёна 80 сол аст. дар ин давлат ду давлате ҳаст, ки мустақил ҳастанд. яке Ватикан ва дигаре Сан Марино мегӯянд. ва дар баробари ин дар ин ҷо мардумашон бениҳоят гурман ҳастанд, яъне ба маънои хӯрокҳои ба таъм лазизро омода сохтанд ва хӯрданро нағз мебинанд. хӯрокҳои миллии инҳо питса ва паста аст, спагетти. дар радифи ин қаҳва низ нӯшокии маҳбуби инҳост. аз ҳама бонки қадимтарин, аз ҳама донишгоҳи кӯҳан дар қаламрави Итолиё аст. дар рӯи ҷаҳон агар дар назар гирем, донишгоҳи кӯҳан бо номи Болония, ки то кунун фаъолият мекунад. ва дар радифи ин дар ин давлат 30 лаҳҷа аст. лаҳҷаи муошират бо забони итолиёӣ. 58 объекти ЮНЕСКО дар худи Итолиёст, ки дар ягон давлати рӯиолам ченин ин ҷо ба назар намерасад. таърихи бой дорад, фарҳанги бой дорад ва дар радифи ин санъати волои меъмории шаҳрсозиро дорост. ва охирон маълумоти ҷолиб: салом ва хайру хуш дар ин ҷо як хел аст. чао. ҳам салом, чао, ҳам хайр. чао.